дар шаҳру деҳоти Исфара рӯзи дониш дар сатҳи шоиста таҷлил гардид, ки бозгӯй ва тақвиятбахшандаи сиёсати оқилонаву дурандешонаи роҳбарияти мамлакат дар самти илму маориф, ташаккули ақлониву маънавии насли наврас аст. ба ифтихори рӯзи дониш дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ тантанаҳои идона баргузор гардиданд. дар ҷамомадди тантанавие ки бахшида ба рӯзи дониш дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 маркази шаҳр баргузор гардид, муовини аввали раиси вилояти Суғд Хол Ҳайдар ва раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода иштирок намуда, устодону шогирдонро ба муносибати рӯзи дониш, дарси сулҳ ва оғози соли нави хониш муборакбод гуфтанд. аз ҷумла таъкид гардид, ки маориф барҳақ асоси рушду тараққиёти ҳар як давлату миллат ва мактаб gaҳвории тамаддун маҳсуб меёбад. аз ин ҷост ки ҳукумати мамлакат ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади таълиму тарбияи насли бомаърифату соҳибҳунар ва ворисони сазовори халқу давлат пайваста тадбирҳои судманд андешида, баҳри ба меъёрҳои ҷаҳонӣ наздик гардонидани низоми таълим, ислоҳоти соҳаи маорифро давра ба давра амалӣ мегардонанд. дар ин раванд мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара низ баҳри таъмини барномаҳои давлатии соҳавӣ, мустаҳкамнамоии пойгоҳи моддию техникии муассисаҳои таълимӣ, фароҳамсохти шароитҳои созгори таълиму тарбия пайваста тадбирҳои мушаххасу судмандро амалӣ менамояд. мавриди зикр аст, ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 яке аз бонуфузтарин муассисаҳои таълимии шаҳр маҳсуб меёбад. ҳайати 70 нафараи омӯзгорони мактаб таълиму тарбияи 1800 нафар шогирдонро муваффақона анҷом медиҳанд ва дастовардҳои толибилмони муассиса дар озмунҳои фаннӣ ва ҳам ҷиҳати дохилшавӣ ба мактаби олӣ низ ба сонназаррас аст. соли равон аз 102 нафар хаткунандагони мактаб 80% онҳо сазовори номи донишҷӯ гардиданд, ки ин нишондоди баланди соҳавӣ маҳсуб меёбад. минбаъд мактабиён дар якҷоягӣ бо меҳмонони чорабинӣ ва муаллимон гузориши мустақими телевизиониро аз тантанаи рӯзи дониш дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамошо карданд. дар дигар муассисаҳои таълимии шаҳр низ намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳр кулли омӯзгорону толибилмони таълимгоҳҳоро бо рӯзи дониш, оғози соли нави хониш муборакбод гуфта, ба хонандагон дар фатҳи қуллаҳои дониш, ба устодону омӯзгорон дар таълиму тарбияи насли наврас дастоварду комёбиҳо таманно намуданд. бояд тазаккур дод, ки дар миқёси шаҳри Исфара 88 адад муассисаҳои таълимӣ, аз ҷумла 74 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 9 литсей, мактаб интернети махсус барои бачаҳои чашмонашон зарир, 2 мактаби хусусӣ ва хонаи бачагон фаъолият доранд, ки дар умум 49911 нафар хонандагонро ба таълиму тарбия фаро гирифта, ба онҳо 3178 нафар омӯзгорони соҳибмаълумоту соҳибихтисос таълим дода истоданд. соли таҳсилӣ 2020-2021 теъдоди ғолибони олимпиадаи фаннӣ 102 нафар бошад. соли таҳсилӣ 2021-2022 теъдоди ғолибони даври ҷумҳуриявии олимпиадаи мактабиён ба 127 нафар расид. хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаи мактаббачагон соҳиби 13 медали тилло, 34 медали нуқра ва 80 медали биринҷӣ гардиданд. ҳамзамон 17 нафар соҳиби ифтихорномаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон шуданд. маврид ба зикр аст, ки худи ҳамин рӯз роҳбарият ва масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ба манзили кӯдакону наврасони имконияташон маҳдуд, ки бо таълими хонагӣ фаро гирифта шуданд, ташриф оварда бо баробари муборакбодии самимона ба муносибати рӯзи дониш ба онҳо тӯҳфаҳои идона тақдим доштанд.